салому алайкум дӯстон, бародарон, ҳаводорони сомонаи олами чорво. мана бародарҷоно, имрӯз баҳри шумо як сар гови гусаладори фурӯшӣ пешниҳод мекунем. бародарҷоно, ман ҳамид саат тақрибан 5:30 шида бародар говша оварда. гови гиҷакаи моли ҳами хуросона. бародар дари хона говша оварда ки ака ҳамира я навор ку фурӯшемша. бародарҷоно, иншаалло гов ака ба назарам гови хубай, камбудӣ надора. иншаалло ози масъалаи бародарҷоно, аввал нархномаи гова муайян мекунем, баъдан савдои акаи гова оварда абети гарм хезондимона чанд сумаи гов дакаҷон? е бача тия нархи реал нигоза. чӣ нархи гуфтеси ака? 11,500 ака мемоне. ака гусалаш чия бақача? мана бародарҷоно, бо гусалаш хай бақача буда. ака нархи соз гавзам ба худо нархои бемаънаи гап мезанам. 15,000 ака. ака туғри 12,500 ака. брава баракат, иншаалло навор мекунем. маълумотои говота ба пурагӣ гавзан. говота дандон дора ака? и гов куя дандонша дора ака? бародарҷоно, ака мана дандонои гов хай як 4 та зоидаги ай ака. 4 та 5 та зоидаги ай. бародарҷоно, иншаалло ба хотири бахачаки хуб дора. нархшам иншаалло сабук ака 12,500 монуш акаҷон. ака 14,5 баланда ака. акаҷон 13,000 сар ки гов сар метавон ака. пахидо ака гов майдатарак ака. шир чанд хидо шир дора? шир 1 литр де гарантия наметавон акаҷон. барои ки айрӯи шир масъалаи шир проблемаш нест ака. масъалаи шир ай тарбияш дӯстони азиз. мисол масъалаи шир бақачакш калона ба чанд рӯзаи гусала я моҳа зиёд ай ранге ки да моҳа бахачак дора. бародарҷоно, мошоалло бахача буда. дар бахача умуман камбудӣ нест. бародарҷоно, дастгирӣ кунед. бародарҷоно, мардуми қимсангири гов махсус барои шумо, барое ки дашти яман тунда сар метед. бародарҷоно, бениҳоят моли хубай. ака нархиш 13,000 бародар. гӯш ки бародарҷон, 13,000 бо муомила дастафка мекунӣ ака. ба хотири подписчико 13,400 сомон. ба хотири ғарибай мақсад ай мола бигирам баракат меон. дига кам намешавад. бародар, қабул нархит гӯш ки мара ака 13,400 ба як шарт мемонам акаҷон. агар на фурта гирбар акаҷон гуфта 13,400 занг мезанад, муомила мекунӣ ака. муомила дастафкаш дар охириш меша. бародарҷони азиз, масъалаи нархи гов муайян шид 13,400 сомон. ман я бор пистонша ай пеши назар мекунем. бародарҷоно, масъалаи аҳлиш бениҳоят хубай, камбудӣ нест дар аҳлиш. бародарҷонои ман масъалаи говам гови хубай, ганда гов нест. мана гусалакш бақача камбудӣ иншаалло надора. камтарак камбудиш ҳамин ки харобтарак ай гов. бародарҷоно, занг бизанед, бародара успет кунед, харидорӣ кунед. 13,400 сум. бародарҷоно, ҳамин бақачаш иншаалло худаш 6-6,500 бақача кай. мошаалло говам гови хубай. ку бикаша борагарди шабине ра мегард охи гов бикаша. мана нигоҳ кунед дӯстони азиз, масъалаи гов аҳлиш гаштанаш камбудӣ нест. бародарҷоно, иншаалло гуфтесам ки занг бизанед, успет кунед, харидорӣ кунед. иси бикаша додар. мана бародари азиз, як бор бикачара хишру бихаб, сарте бикачара хе дур бихаб, кишод бихаб я бинамша. нигоҳ кунед, мошаалло ҳай камбудӣ нест. масъалаи аҳлиш дам гарантия ҳаст дӯстони азиз. биё чӣ кака як бор улум ки биҷӯш аҳлай охи. як бор улумуш кунед биҷӯшед. дӯстони азиз, тамошо кунед камбудӣ иншаалло. мана масъалаи гусалаш ай хидаш биданда дӯстони азиз кафолат дастай. мисол задан, хӯрдан, хидаш хид чамакидан кафолати хуб дора. то теша набарод мон. мана дӯстони азиз, улум кестанша гова камбудӣ иншаалло дар чочош набудааст. бародарҷонои мои ҳаракати ма барои шумо дӯстони азиз, мардуми қимсангир, мардуми кулоб, мардуми варзоб иншаалло бисёри баъд занг мезананд. хусусан мардуми ёвон, шербачаҳои ёвон гап то надорум. ҳамин ахирон наворе ки видеои ёвона кардам, дастгиритон зури баъд маладес гап нест. бародарои ёвонӣ, баҳри шумо любой чи сухан ки бинавис дар комментария бародар бинавис, иншаалло сарте говаку бинавис бародарҷон, любой бозоре ту бугу мардуми ёвон мерам, гап нест. бар дастгиритонда вообще умуман гап нест. бародарҷоно, мардуми қимсангир дам нигоҳ ки бародарҷоно, масъалаи аҳлиш бинед даволени шира ҳар 4 пистон 100% кор мекунад. дӯстони азиз, камбудӣ нест иншаалло. аки сар ҷӯшидаги шохан ака, сар ҷӯшидаги бародарҷоно, аки гусалаш ҳуй мегарда. бародарҷоно, бақача хӯрда мегарда. масъалаи нархномаш муайян шид. масъалаи ғавсии шир муайян ай бародарҷоно.
бародар занг бизанед успет кинед харидорӣ кинед даставка ҳастай мол қарор дора ҳам чарвақта дар ноҳияи хуросон бародарҷон боқӣ сарбаланд хонобод дар паноҳи аллоҳи меҳрубон касб кор дар баракат дӯстони азиз як гап пайда дастгириро фуромӯш намекунед дастгирии шумо пешравии мо номрои соҳиби гова дар болои экран мегзорум бародарҷоно ҳамаш ба хотири подписчикҳо дар гап нест барои дастгиришон 900 чанда номро дака 905 03 95 95 905 03 95 95 бародарҷонои бародар бисёр гов мондагия дар мисомонамон гуфтесам ки бо ина як аксия дига иншалло аксия сар дод боқи аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо дӯстон.